ҳунарпешии тоҷик Тахмина Раҷабова хатмкардаи донишкадаи андоз ва ҳуқуқи Тоҷикистон бо ихтисоси ҳуқуқшинос мебошад. Соли 2006 ба хотири чеҳраи телевизионӣ доштан ва хуб донистани забони русӣ ба барномаи иттилоотии забони русӣ даъват мешавад. Пас аз он ӯро ҳамчун ҳунарпеша ба киностудияи Тоҷикфилм даъват мекунанд. Бо вуҷуди он ки то имрӯз дар зиёда аз 20 филм нақшофарӣ кардааст ва ҳамчун ҳунарпеша шинохта мешавад, боз вай имрӯз донишҷӯи донишгоҳи давлатии кинематографии Русия мебошад. Бинобар сабаби паҳн гаридани коронавирус дар ҷаҳон ҳоло ин донишгоҳ муваққатан баста шудааст. ҳунарпеша ва ҳамроҳонаш ба ватан баргаштаанд. ҳоло онҳо дар карантин қарор доранд. Тахмина мегӯяд бо вуҷуди он ки саломатиаш хуб аст, ӯ барои эҳтиёт муолиҷа мегирад. ба директи ман беҳад бисёр савол омада истодааст ки Тахмина илтимос гап занед, ҳақиқати кор чӣ хел аст, шарту шароит чӣ хел ҳаст, бо ҳамаи чизое ки ба шумо лозим асту муҳим аст шуморо таъмин месозанд, хурду хӯрокатон чӣ хел ҳаст, об доред ё на. ҳозир ман саволҳоро пеши рум оварда истодам, яъне муомила чӣ хел ҳаст. ва ман ку на он қадар блогер ҳастаму ин хел корҳоя нағз намебинаму, лекин дар ҳолате ки лозим аст ман фикр мекунам ки саҳми худа гузоштан дар кор. ва ба ҳамаи он нафароне ки ба ман савол доданд мана ҷавоб медиҳам. ҳозир ман видеоро аз утоқе ки дар аминҷа худам зиндагӣ карда истодам, мана ба шумо нишон медиҳам. мана ин ҷои хоби мо аст, мана ҳамаи ҷо тоза. бо савол додед ки ягон нафарро иҷозат медиҳанд ки назди мо дарояд ё ин ки хабаргирӣ биёяд. шароит ҳамин хел ҳаст ки хонавода метавонад харид кунад ва ё ин ки чизое ки ба мо лозим аст ба мо биёранд. духтурон онро ба мо дастрас мекунанд. аммо хонангиёро, яъне ки ҳар касе ки меояд хабаргирӣ, иҷозат намедиҳанд ки назди мо дароянд. ҳатто худи ҳамин бино иҷозат наметиҳанд ки дароянд. харидорро иҷозат медиҳанд ба ҳар як нафаре ки чизе ки оварданд мерасонанд, аммо ягон нафарро бино даромадан намемонанд. ва ин ҳам дуруст аст, ба хотире ки муҳофизаташон мекунанд ва моро ҳам. ҳозираш ба ягон кас таспи баланд надорад. 100 000 бор шукр. наздик 4 моҳ мешавад ки дар тамоми ҷаҳон вируси нави чинӣ ба истилоҳ коронавирус паҳн шуда истодааст. ҳоло ин беморӣ ба наздики 200 давлати ҷаҳон ворид гардидааст. дар Тоҷикистон ин вирус ба қайд гирифта нашудааст. масъулин мегӯянд ки дар кишвар вуҷуд надорад. ба хотири эҳтиёт вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон қарорҳои қатъӣ қабул намуда истодааст. ин ниҳод санаи 26 март зимни ҷаласаи навбатӣ гуфтааст дар ҳолати эълон гардидани карантин дар Тоҷикистон гурӯҳи волонтёрон ҷиҳати пеш бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ байни аҳолӣ таъсис дода мешавад. инчунин бо мақсади пешгирӣ аз сирояти коронавирус телефони боварии рақами 511 фаъол кард. вазорат аз сокинони мамлакат хоҳиш менамояд ки дар ҳолати дидани нишонаҳои вируси нав ва дигар ҳолатҳои ба он алоқаманд фавран ба рақами 511 тамос гиранд. ҳоло аксари кишварҳое ки дар он вируси чинӣ дида мешавад карантин эълон шудааст. журналист ва ҳунарпешаи тоҷик Тахмина Раҷабова аз сокинони кишвар хоҳиш намудааст то барои саломатии хеш бетараф набуда эҳтиёт шаванд, дастурҳои вазорати тандурустиро иҷро намоянд.